салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони варзиши рақами 1. барномаи навбатии футбол ньюсро перомини муҳимтарин ва ҷолибтарин хабарҳои варзишӣ нашр мекунем. бо мо бошед. вақте Аргентина дар финалиссима бар муқобили Италия ғалаба кард, футболбозони ин даста бо шиёре муқобили футболбозони Бразилия садо баланд карданд ва бо суханҳои ба қавле асабвайронкунанда ба торҳои майнаи бразилиҳо расиданд. шумо муқобилияти футболии Аргентина ва Бразилияро хуб медонед. агар кӯтоҳ карда гӯем, ин ду мунтахаб дар арсаи футбол мисли Реал Мадрид ва Барселона ҳастанд. агар муболиға карда гӯем, онҳо ҷои куштани якдигарро намеёбанд. хулас футболбозони Аргентина бо садои баланд мегуфтанд ки бразилиҳо чӣ шуд ба шумо? чемпиони панҷкарата суқут кард, гирья кард ва хира шуд. месси бариё рафт ва бо ҷон монд. мо ҳамеша Аргентинаро дастгирӣ хоҳем кард, зеро мо орзуи қаҳрамони ҷаҳон шуданро дорем. бо чунин суханҳо сурудҳои васфии худро футболбозони Аргентина муқобили бразилиҳо месароиданд ки дар ниҳоят Неймар ба қавле кафид. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ба аргентиниҳо чунин ҷавоб гардонид ки онҳо магар чемпиони ҷаҳон шуданд. Неймар бо чунин суханҳо мехост онро бигӯяд ки мухлисони Бразилия ҳеҷ гоҳ барои финалиссима ба ҳадди аргентиниҳо хушбахтӣ намекунанд, чун пента кампионҳо лаззати чемпионшавиро дар мусобиқаҳои аз ин дида болотар хеле зиёд чашиданд. лионел месси дар бозии дӯстона муқобили мунтахаби Эстония пента трик кард ва шумораи голҳояшро дар ҳайати мунтахаб афзун сохту дар рейтинги беҳтарин нишонзанҳои таърихи футболи мунтахабӣ ба мавқеи 4 рафт. дар бозии мазкур мессии нобиға голҳои 82, 83, 84, 85 ва 86 худро ба самар расонид. барои 86 гол задан мессиро зарур буд то дар 162 бозии мунтахаби Аргентина дар мусобиқаҳои мухталиф иштирок кунад ва Эстония қурбонии навбатӣ шуд то месси шумораи голҳояшро афзун диҳад. лидерии рейтинги мазкурро футболбози португалӣ ва ҳарифи асливу усулии Лионел месси дар арсаи футболи асри 21 Криштиану Роналду бо 117 гол ишғол кардааст. португалӣ ин 117 голро дар 188 бозӣ ба самар расонидааст ва дар мавқеи дуюми радабандии мазкур футболбози эронӣ Али Даи қарор дорад ки ӯ дар масири фаъолияташ дар арсаи футбол бо пираҳани мунтахаби Эрон ба задани 109 гол дар 148 бозӣ даст ёфтааст. ҳамин тавр баъди Али Даи Мухтар Дахари аз мунтахаби Малайзия бо 89 гол дар мавқеи сеюм меистад ва Лионел месси бошад бо 86 гол мавқеи 4-ро ишғол кардааст. барои баробар шудан ба рекорди Роналду, мессиро мебояд бо пираҳани мунтахаби Аргентина 31 голи дигар ба ҳадаф расонад. худо агар умри Эстонияро дароз карда бошад, месси ҳатман Роналдуро ба қавле дарёб мекунад. модари Криштиану Роналду дубли писарашро дида ашк рехт. Роналду кулан ӯро аз рафтан ба тамошои бозиҳо маҳрум карда буд. дар бозӣ миёни мунтахабҳои Португалия ва Швейтсария дар мусобиқаи Лигаи миллатҳо Криштиану Роналду 2 гол зад ва аз ҳама нафаре ки бештар хурсанд шуд, ин модари футболбоз Долорес душ Сантуш Аверу буд. бар замми он ки Португалия ғолиб баромад, ҳамчунин Криштиану Роналду рекорди таърихии худро нав кард ва шумораи голҳояшро бо пираҳани мунтахаб ба 117 расонид ки ҳоло ӯ бо ин нишондод миёни футболбозони таърих ба истилоҳи рекордсмен ба ҳисоб меравад. Долорес новобаста аз он ки аз ҷониби писараш ба рафтани тамошои бозиҳо маҳрум шудааст, дар минбари мухлисон мушоҳида шуд ва ба ҳар голи писараш аз ҷои хеста ашк мерехт. Роналду ба он хотир модарашро намемонад ки ӯ бисёр дар рафти рақобатҳо асабӣ мешавад ва ҳатто чанд маротиба аз ҳуш рафтааст. Роналду боре изҳор карда буд ки дар яке аз бозиҳо бо сабаби асабонии зиёд шудан модараш ба замин афтод ва дандонаш шикаста буд. баъдан Роналду дар эфири телевизион дар ин мавзӯъ гуфта буд ки дигар барои ӯ тамошои бозиҳо мумкин нест. рӯзе ман ба ӯ гуфтам ки акнун ман дигар падар надорам ва намехоҳам ки модарамро аз даст диҳам. барои ҳамин ба ту тамошои бозиҳои якчорниҳоӣ, нимниҳоӣ ва финалҳо мамнӯъ аст, гуфта буд Роналду ба пойгоҳи хабарии Daily Mail. ба гумонам бозиҳои мусобиқаи Лигаи миллатҳо барои модари Роналду асабикунанда паси сар намешавад, чун сатҳи мусобиқаи мазкур дар арсаи футбол баҳои баланд намегирад. вагарна пештар модари футболбоз кулан қариб ҳамаи бозиҳои писарашро дар минбари майдон тамошо мекард. қаблан аз ин модар пурсиданд ки орзуи ягонаат чи аст. гуфта буд ки ба чашмонам бубинам ки Роналду бори дигар бо пираҳани дастаи Спортинг ба майдон барояд. модар ин муқаддас аст.
имсол дар равзанаи трансферӣ Муҳаммад Салоҳ ба ягон дастаи дигар гузариш намекунад. ҳоло Муҳаммад бо дастаи Ливерпул то соли 2023 шартномаи ҳамкорӣ дорад ва то ин муддат Мисрӣ шарафи дастаи Мерсисайдиро ҳимоя хоҳад кард. Бояд бигӯем ки барои дар даста боқӣ мондани ин футболбоз сармураббии Ливерпул Юрген Клоп даст дорад ки чанда пеш пайи тамдиди шартнома аз раҳбарияти Ливерпул талаб намуд то Муҳаммад Салоҳро ба ҳеҷ қимате ба дастаи дигар нафурӯшад. Яке аз дастаҳое ки барои ба даст овардани футболбоз талоши беандоза мекард ин бошгоҳи Барселона бо роҳбарии Хави буд ки зиёд мехостанд дар равзанаи трансфери тобистона Мисриро ба даста биёранд. Бо иттилои хабаргузориҳои аврупоӣ яке аз сабабҳои кашол додани тамдиди шартнома бо Ливерпул ин интизори пешниҳоди дақиқи Барселона буд ки дар ниҳоят амалӣ нашуд. Аз ин сабаб Муҳаммад Салоҳ ба раҳбарият ва сармураббии бошгоҳи Барселона муроҷиат кардааст ки бо ба охир расидани муҳлати шартномаи ҳамкорӣ бо Ливерпул соли оянда омодааст ки ҳамчун агенти озод ба дастаи каталонӣ гузариш намояд. Инро пойгоҳи хабарии Миррор расонӣ кард ва гуфт ки Муҳаммад Салоҳ аллакай дар ин маврид бо ҷониби дастаи Барселона дар муҳокима буд ва имсол имкони гузариш вуҷуд надорад. Нархи футболбози мисриро пойгоҳи Трансфермаркт бо 100 миллион евро баробар кардааст. Агар аз рафтан ба Барселона обу рӯ мегирифт, Каутиньо мегирифт. Чӣ гуфтед? чемпиони мавсими имсола ҳатто дар вақти тамрин муборизаро идома медиҳад. гап сари Винисиус Жуниор меравад ки дар вақти тамрин ҳатто бо ҳамдастаи худ аз мунтахаби Бразилия ба ҷангу хархаша хест. ин дар ҳолест ки Винисиус Жуниор дар вақти тамрин бо ҳайати мунтахаби Бразилия бо футболбози дигари ин мунтахаб ва ҳуҷумкори дастаи Эвертон Ришарлисон даст ба гиребон шуданд ва барои ҷудо кардани онҳо Неймар саҳми худро гузошт. Ришарлисон баъдан пешорӯи журналистон гуфт ки аввал Винисиус ҷангро сар кард. ӯ ба ман писхан зада гуфт ки ту ҳеҷ гоҳ ҷоми лигаи чемпионҳоро нахоҳӣ гирифт. баъдан ӯ ба ман гуфт ки ман як одами бефоида ҳастам. ӯ дигар ҳамихел таҳқир карданро идома медод ва мегуфт ки дастаи Эвертони ту мавсими оянда аз Премер-лигаи Англия мепарад. ман ба ҳама гапҳои ӯ тоқат мекардам, вале вақте ба ман гуфт ки Ромелу Лукаку аз ту дида беҳтар аст, ман дигар контроли худро аз даст додам ва зуд ба ҳамла гузаштам, гуфтааст Ришарлисон. ҷанҷоли онҳо то хунрезӣ нарафт, чун Неймар ва чанд футболбози дигари бразилӣ зуд ба пароканда кардани ҷанговарон шитофтанд. чӣ хел гапи рост ба одам сахт мерасад? ин барномаи Футбол Ньюс буд. То дидори навбатӣ, хайр.